Салом алейкум бародаро, салом ба кулли мардуми ғариб. Погодаро нигаҳ мекунем. Погода пашти минуси 30 чандайда, уҷи қариб 40 шидистай. Салом алейкум бародаро, ҳама каса хубин тинҷе ина мо худ дар ноҳияи вахше марама нигоҳ кунед инаҷада ина светофор на амонатбонк ина вахшҷо ина ҷада як қаҳвахонаи инобат пайдо шуда ина мира ташкил кардаган я ободи ватан айда бародарҷон медро ҳами удобисаранг ҳами россия шудагеда акма чӣ гуфтанем ки мақсад ҳами ноҳияи вахш ҳам хеле чизо набуд ина пайдо шуда обуда марама тамошо кунед ана ман шумо да чира нишон чира видео мемонам чӣ хел шогирдои ман чӣ хел дар видео мегӯм ки бачаҳо ҳами касби экскаваторчика айхид кунед ай ҷои хунук ҷои гарм бигзар ина нигоҳ кунед ҳами бародари мо шогирди мо ҳами дар шаҳри красноярска кор мекунад оз градусника нишон метавад хай нигоҳ кунед хитон озшуша бифаҳмед лайка биҷиғ подписара фромӯш накард номерои телефони ман 821 98 07 48 ватсапш кор мекунам ман дар тоҷикистонам просто бинависед права экскаваторчики лозим тамом погнали. Салом алейкум бародаро, салом ба кулли мардуми ғариб. Погодаро нигаҳ мекунем. Погода пашти минуси 30 чандайда, уҷи қариб 40 шидистай. Минуси 35 мумкин боша ина нигаҳ ка. Чӣ хел хунука. Я бор дига салом алейкум акай Зӯршо, салом ба кулли мардуми ғариб. Бо дастгирии акай Зӯршо рафтем правара гирифтем омадем дар шаҳри Красноярский край. Гуфт акай Зӯршо дар ҳамин кабинаи гарм кор кардистем. Акай Зӯршо зинда бошӣ, гап нест. Дастгирӣ мекунӣ бародарора раҳмат. Имина дорем, имина барои хита акай Зӯршо. Бо дастгирии хидат рафтем правара гирифтем омем ина инҷа кор кардистем. Раҳмати калон ака. ина видеоро дидем на чӣ хел ҳам мардак дар берун кор намекунад дар дурун кор мекунад ҳам мардаку видеои мана дида ҳам хеле ҳавасманд шудам хай мо худоро аз он ташкир ки хай ҳами чандин одами мо чандин як ду одами кори осон нест хел одаморо чӣ канад моро хизмат бисёр мардум ҳастид худоро аз он ташкир ки мардум моро шинида диден ҳам мардак мо ҳами канал ташкил намекунем ҳами одам намедид ҳами одам мумкин ҳами чӣ кор мекард дар берун дастойка дар хунукӣ дашти ҳамо одамое ки қадима дар завод кор мекарданд қадима дар разнарабочи дар чӣ кор мекарданд ҳамо одамо то ҳозира ина соли 2022-2023 мешавад 13 сол мешавад қариб ман уже бас кардагим кори стройкада ҳами экскаватора гузаштагим ҳамо одамо 13 сол кор карданд дар стройка ҳамо 60 000 мегиранд 50 000 мегиранд 40 000 45 000 мегиранд лекин одаме ки права гирифт ҷои гарм намешинад 100 000 мегирӣ 90 000 бо миёнат ку дар намекунад ҳамихи кабинда гарм мешинам инам хеле бародарҷоно боқӣ дар канал оло бошед лайка фромӯш накунед подписатсия кунед канал Ободшавам канали тиктокем